профессор доктори илмҳои иқтисодӣ Абдуллоҷон Орипов дар синни 80 солагӣ дунёро падруд гуфт. Субҳи имрӯз санаи 26 феврал дар ҳавлии ӯ митинг ташкил гардид. ӯ устоди донишгоҳҳои олии ҷумҳурии Тоҷикистон буда барои тарбияи садҳо нафар шогирдон саҳм гузоштааст. Барои рушди иқтисодиёти кишвар корҳои бузургеро ба анҷом расонидааст. мардуми шарафманди ноҳия ёди ин шахси комил, марди шуҷоъ, хоксору дуогӯи халқро ҳамеша дар дилу дидаи худ боз хоҳад дошт. ман ба ҳамаи аҳли оила, хешовандон, ёру дӯстони ин шахси наҷиб сабри ҷамил хоҳонам. дар маросими видо бо ин шахси бароманди кишвар намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят ва ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ширкат варзида ҳамдардии мақомотро ба аҳли пайвандон расониданд. доктор илмҳои иқтисод профессор Абдулло Орипов дар тарбияи кадрои баландихтисос, дар тарбияи ҷавонон дар рӯҳӣ ва тандурустиву хештаншиносии худогоҳӣ хеле калон аст. Абдуллоҷон Орипов дар деҳаи Ромони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров таваллуд шудааст. Вай иқтисодчии номдор, доктори илмҳои иқтисодӣ буд. Шуро аз соли 1988 соҳиби унвони олӣ гашта, дорандаи унвони профессориро соҳиб гардиданд. марҳум дар донишгоҳҳои олии ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолияти пурсамар бурда, садҳо нафар шогирдонро тарбия ва ба камол расонидааст. инсоне аз ҳаёт рафт, ки тамоми умри бо баракати хешро барои рушд нумӯи соҳаи молияву андоз, маорифу илм ва хизмат ба халқу ватан бахшидааст. ба андоҳи зиёд аз номи роҳбарияти кумитаи андози назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, шахсан аз номи раиси кумита муҳтарам Давлатзода Нусратло Муқим, инчунин кулли кормандони мақомоти андоз дар вилояти Суғд ва аҳли оила, наздикону пайвандон ва шогирдону ихлосмандони устоди зиндаёд Абдулло Орипов аз даргоҳи Худованди Карим сабри ҷамил орзу намуда эътимод бар он дорем, ки номи неку амалҳои наҷиби устод чун инсони ҳалиму хоксор ва ходими намоёни сиёсиву ҷамъиятӣ солиёни зиёд дар дилу дидаи мардуми диёр зинда ҷовид хоҳад монд. Абдуллоҷон Орипов дар баробари кори омӯзгорӣ вазифаҳои гуногунро дар маъмурияти донишгоҳи бузургтарини Тоҷикистон ишғол кардааст. Дар шаҳри Хуҷанд фаъолияти меҳнатии худро дар ҷоддаи омӯзгорӣ идома дода, вазифаи декани факултаи иқтисодии донишгоҳи давлатии Хуҷандро ба ӯҳда дошт. Вай соли 1992 ба мансаби сардори сарраёсати андози назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон таъин гардидааст. Сад афсӯс, ки ҳаётам кардааст. хизматҳои шоистаи ин ҳамтун намонд. Садҳо шогирдонро бевосита ё бовосита ба камол расонд. Абдуллоҷон Орипов аъзо, корреспонденти Академияи байналмилалии мактабҳои олӣ, дорандаи ҷоизаи ба номи академик Бобоҷон Ғафуров, дорандаи нишони сари синагии аълочии маорифи ҷумҳурии Тоҷикистон, мушовири кулли мақомоти андози ҷумҳурии Тоҷикистон, соҳиби унвони нахустини генерали мақомоти андоз буданд. муаллифи даҳҳо китобҳои илмӣ, таълимӣ, методӣ дар соҳаи андоз ва гумрук мебошанд.